салому алейкум. 12 июни соли 2020 шаш мебошад қарор дорем дар ноҳияи ашт. Омадем назди тути калони аштӣ сафед тут. Мана мо чодаракро гирифтем, болои тут якта акамро бировардем, болға қатӣ мезанад то ин ки пухтагиаш резад. Ин ҳам хел аллакай профессионал шудагӣ барои тутро шапондан. Ина бинед, ҳозир мехӯрем ва мегӯем ки ба шумо ин чӣ намуд тут будааст. Мо омадем ки аз гелосҳои ашт ва тутҳои ашт дидан намуда қаламчаҳошро барем ва парвариш кунем. Хай кифоя будагист. Мана ин тут. Ҳозир аз наздик тутро ман ба шумо нишон медиҳам. Ана рихта истодааст засода. Як ду малатоки дига занед басака. Ду болғаи дига занед. Ёки дастатон қати як ларзонедавая намеша? дӯстони азиз, ба мо имрӯз кӯмак карда истодам сокинони ноҳияи ашт. Якҷон ташаккур ба инҳо. Шокирака ба шумо якҷон ташаккур. Мана бачаҳо супориш дода ташкил карда истодам ки тути номдори ноҳияи аштро парвариш кунем, ба фурӯш бирорем, то ҳар як фарди тоҷик ки дар замин ҳавлияш замин дорад дар назди хонааш тут шинонад. ҳар як инсон ки дар деҳот аст ё ки як порча замин аст, агар як тут шинонад беҳтарин чиз аст, чунки фарзандҳояш аз ин тут истеъмол мекунанд. падару модарашро медиҳад. Ин чунон ширин аст, чунон бомаза аст ки мондан гиред. дӯстони азиз, ҳозир аз наздик нишон медиҳам. тут шапониро бас кунем, баъд аз наздик нишон медиҳам. мано мо тутро ҷамъ мекунем ва аз наздик мебарем. ин аллакай дер шуд, аллакай тут пухта гузашт. дуруст сафедияш. ана бинед, ин тутро калонияшро бинед чӣ қадар калон аст. мана ҳозир ман ина бинед ангушти маро ва калони тутро. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. тути беҳтарин. ҳоли тути романӣ ҳаст гуфтан дар ванҷ, ман нахӯрдам ро. лекин ширини ин тут ба он ширини туте ки дароз буд ку ман нишон додам аз эрон овардагӣ эшон бува. тути эшонӣ мегӯем ба вай намебурояд албатта, лекин ин ҳам ширин. ана ҳамҷоёни азиз, дар паноҳи худо бошед, худо нигаҳбони шумо бошад. ҳатман имсол тирамоҳ агар ман тонам ба шумо барои фурӯш тут мебурорам. дар паноҳи худо бошад, худо нигаҳбони шумо бошад. ҳоли бо ин тути калони сафеди калон буд дар ашт, бо тути марворидӣ ҳам доранд.